Ассалому алайкум духтаракои группаи ма. Ҳама каса созен хубен? Духтаракоини олике ки ма компания фебели гирифтум. Шукри худо меҳнатҳои ҳалоли худум духтаракои хушрӯ. Ини пуло ҳамаш ай компания феберликай. Да компания фебелик меҳнат кунӣ, роҳатча мебинӣ. Ягон кор бемеҳнат нестай. Ҳама кор меҳнат талаб мекунад. Ба роҳат мекунӣ. Ини пулакора мегириву шукр гуфта проблемаакора буд мекунӣ. Касе ки дар компания фебели кор карданияй, марҳамат, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳо барои кор дар компания фебеликай, ватсапай, марҳамат муроҷиат кунед духтарои хушрӯ. Кора ба ҳамагитон мефаҳмонам. Иншоалло шуморо ҳамахе оликои хуба мегирен. Духтарако, ҳама кор я мушкилӣ дора, ҳама кор я қиндӣ дора духтаро. Иншоалло ки сабр кардӣ, ба пеш мерӣ. Морам мушкилӣ доштем дар кор, морам асабӣ мешидем, лек ҳамаш пушти сар шид. Вақте ки ини роҳатҳоро мебинӣ, ҳамо азобакот аёдут мебирояд, ба иҷода мегӣ ки и ҳамо меҳнатҳои ма кардам, ҳамо азобое ки ма кашидам, қати навичоко ҳар як кора, ҳар як нозукиёи кора фаҳмондум, и роҳати ҳамо азобай. духтаракои хушрӯ, марҳамат кунед модарон, апаю хоҳарони азиз, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ватсап нависен, ҳамаашро мефаҳмонам духтаро. Иншоалло шуморам кор мекунен, соҳиби маошҳои худтон мешен. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. худованд нигаҳбони ҳамаи мою шумо. духтаро номерошонда нависен, парвина ҳамаша мефаҳмона, роз зикриш мегузарона, чалай тилло туҳфа. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хушомаден. ҳама каса подписчикои ма созен, хубен, подписчикои меҳрубони ма. хела шуд навор нестай. ма кӯшиш кардистам ки барои шумо хел наворои нағза пешкаш кунам ки якчи барои шумо фоида боша. дӯстони азиз, имрӯз рӯзи зодрӯзи маҳай, рӯзи мавлуд май, гарчанде ки ма қайд намекардам, намехостам, барои хушҳолӣ ма учаҷоном анамихел рафтам, абеда рафтам, яду кор доштам, гуфтам хас сраза хона мебиём ки анамихел фаҳмид ки ма мебиём, пешакӣ тайёрӣ дидай, намихел торза каскадай вақт надора ки худшон бупазам, барое ки очаи ма ҳеҷ вақт хай пухтупаз намекуна дани мамин, ёш да хай пеш мекарда. ҳозир якҷо дигар кору бори худш қати овора ҳай. Инам хел я торта ки бо лаззат ай муъҷизаҳо закас кадай овардан. баъд нами худмо ба хумо шиштем, ягон соати шиштама ба хестама омадам, ай пай кором шудам. инҷода камтар дастархони хоксорона барои мо ороиш додай. оши бо лаззат ба духтаро, беҳад оши зур омадаги буд. баъд дар гармӣ ма ҳами хай оша нағз мебинама, авқотҳои хали беравған бисёртар мехоҳам. оша хай ҳамамон дӯст медорем, барое ки ош як хӯроке аст ки ҳеҷ вақт хали дили одама намегирад. инам хе дӯстони азизи ма, камтар боша киртоҳои арӯсиро ма барои шумо навор кардам. беҳад киртоҳои хушрӯванд ва я духтошон ами фасонои навай украшениёша ма хидм кардам. барои подписчикое ки бисёри бад талабгор шуден, навистен ки нишон тиен украшениро ма барои шумо пешкаш кардам. ё якчандташ киртаҳои арӯсай дӯстони азиз, ами 6 киртаҳои арӯсай ай духту фасонош маълумай. остиноша гуфтен, остинои ҳар хела нишон тиен. инам хе остиное ки ира чиз меганша, хали ранги разрез борияй, як ном дора ҳами остин, хали ном шаёдам биромад, вале наворои оянда даба мегумша. разрези чоркунҷа қатӣ мешавад, разрези ҳама гирда қатӣ. бо ини хали остино ҳастай ҳозир и фасон пешинаҳай як клинда маҳқул буд. и арӯсак нестай, просто обични хел язанак да духтем, ҳами фасона нағз медай. танаша полностью муҳроша ма хидм кардам, ам хали нағз медай ки муҳрадор боша материали аднатония. и ҳай пешакуша бинед турқатияй. баъд савол ҳолӣ метиҳанд ки турқати пешак наметова, тури чанд қавата кини 4 қават кини наметова.
тури як қават қавада метова ин фасона ма давоми украшени рафтеста буд ҳоли қоқшдагӣ набуд сангош ма навор кардам барои ки клиент меомад мебурд шақоқ мешуд успед намекардам намха фасонои навай иша михел ай круживоҳои худаш пешакшда кардем инам хел поёнаш лави доманаш амоз нишон метим манам хел круживоа дорам и материал худаш ҳами хел хушрувайда дар кор несте бо украшени лишни мешава нам хел фасонаги ай арусай бо дӯстони азиз фасоно бисёрай ҳар намуд мешава ина слишком бисёртарак ё ай арус меша ё худчон ҳами хел заказ мекунам ба хости худчонай ина ё лаудоманиам велурои ами полностью ҳам майҷош худаш вишивка задагиай ина дӯстони азиз фасонои нав болои турда ҳар хела хайна модда шудаи ҳози бинед не хали парқати модда шудаи ҳози пешода бу пар мекунанд хали фасонам буда ма вақт надоштам бирам ва ёша сёмка кунам барои шумо ҳами қашки будагиёшама сёмка кардам байним хали гилои да болои кружива мекунам круживоҳоша бинем болошда ручнои украшени дӯстони азиз саломат бошен ки ҳамроҳи ма буден дастгириро фаромӯш накунед ҳамеша то охири навора тамошо кунед иншоалло бо наворҳои нав ба нав ма кӯшиш кардам барои шумо пешкаш мекунам инам хел фасонои нав ба нава ассалому алайкум дӯстони азизи ма хушомаден ҳама каса ба канали ма имрӯз дӯстони азиз 5 августай хона даем ҳозир соат 12 абитай беҳад ҳаво гарм кардагиай ҳавора бинед капкабути хушрӯвай ҳаво тоҷикистонда гарм кардагиай ихали ҳавода ягонҷо тамошо биравӣ тарафҳои варзоб ромӣ дам бигирӣ ки як моҳи дига мондай тобистон тамом мешавад бо айпаи мактаб хунукӣ мешава ба дига мактаб сар шава ҳеҷ ҷо рафта наметонем 3 та кӯдаки мактабхон дорам ҳозир мо даводав дорем барои мактаби назда кӯдакоратӣ мактаби русӣ ҳамин душанбеда ба савол метиҳанд ки шумо намеравем қазоқистон озиражда намеравем ҳамин душанбеда меистем бо ояндара мебинем чӣ мешава ҳозир ҳамин тоҷикистоне ватандаем даводави мактабай ба ҳар рӯз як ҷо план мекаштем дина рафта будем кӯдакора аквапарк бурдом овозӣ кардан бо як ҳафта гузара бо мебарамшон корум бисёри бад буд натонистам тез барамшон овозӣ ай омадагимон ягон бор рости гап набурда будам баъд ҳар рӯз як ҷо планай бозор мерам хонаи очаам мерам ҳар ҷо мерам хонаи хиштуманам рафта будам ҳамаи ҷора навор гирифта наметонам барои ки яке саросимаем ягон кор меғалтам мемона имрӯз ина дар хонаён ҳаво гарм гуфтам камта навор кунам ай бода ҳавои тоҷикистон бо хабар боше беҳад гармай ва хонада боши влогои хонагӣ мешава ирӯз план накаштам хай бега насиб боша бо ягон берун меброем барои ки рӯз гармай кӯдакора афтоб задай ай овозӣ омадем хай худам накардам овозиам кӯдакора бурдум ман ҳатто дарунаш надромадам оли видео кардагиам ба мепартомтон дарунаш надромадам барои ки дарунашда подросткови кӯдакорам будан хали мардаки калон набуда подросткови кӯдако будан ман рости гап надромадам кӯдакора дидам ки обуш баланди бад нестай гуфтам худчон самостоятельная якдигариша нигоҳ мекунанд овозӣ кунанд ба ҳамин хотир ман намефуридман ҳам хали ҷо барое ки мефурам ки як ҷое боша ки ҳеҷ ки набоша овозидан ҳозир бассейна дидесте бассейни посольства барои ҳамон намефуридман хали баё мефура дачае ки худи тоқа кӯдакот қатӣ боше ҳай уҷа нарафтем хали раҳои дур ҳами наздикаки хонада аквапаркида даруни душанбе инам ха дӯстони азиз саломат бошен ки бо мо ҳастем видеои мара тамошо мекунем касе қадри канали мара медона қадри худма медона лайка бимона вақти шумо лайк мемонед
падилица мешава видео. Ба ҳамин хотир мо да лайк дар кора ай лайк мони шумо ягон пул ягон чи шумо да намерава. Фақат шумо ба хотири ҳурмати канали ман мемонед ки ман тезтар видео мекунам, кӯшиш мекунам. ҳар як комментарияи шумо и мотиватсияи ман мешавад. духтаро саломат бошен, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. фасоно ки куртое ки партофтам ба хотири фасоно чӣ мисол фикрония дорен нависен. ман ҳамақа кӯшиш кардам ки барои шумо фасонои нав ба нав партофтам. баъд як гапи дигар гуфтани будам, ина бо фаромӯш мекардам. ҳами чиза пурсида буден, номерои модарма пурсиден барои ами кирта биёрӣ, заказ биёрӣ. ман надодам барои чӣ ки очаи ман ҷавоб наметия. ягон кас зада телефон барои ки телефонаш 24 соат беззвучния, корш бисёри бадай. ба ҳамин хотир ман надодам. беҳуда менависем, бо хафа мешавем. баром пешакӣ да чиз инами ҳозир гуфтестамтон ки бо напурсен номероро барое ки ҷавоб наметия. вообще вақт надора. синни солшон мисол ёш нестай ки ҳар каса ҷавоб бития, занг дам ҷавоб наметия. мазаш нестай, камтар ҳаво гармай. ҳамин кӯшиш кардестам ки ман худам барои шумо намихо украшению фасона пешкаш кардам, то ки хай ягон кас дузанда боша ёд мегира, барои худаш мекуна. ман ягон кас да хали бахилиам надорам ки што бубина ма напартом ки айрӯма фасонора мегира. ман мехоҳам ҳамаи шумоно хай ёд гирем, бикунен ин меҳнат шарафай. ё бикунен хали украшенияи фасона, куртои хутонда, дига давлат даин дузандои хутонда метавонен заказ кунен, пӯшен фасон када бигарден. занҳои азиз саломат бошен. то охири навора ҳамроҳи ман будем. худованд нигаҳбонтон бошад.